Дуруд мефиристам ба бинандагони бениҳоят гиромии Радиои Озодӣ ва ба ҳамаи он корбароне, ки ҳар субҳ моро интизор мешаванд, то ин ки хабарҳои тозаро аз мо ва аз Радиои Озодӣ бишнаванд. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Дар рӯзи сешанбе, дар субҳи барвақт, соати 7 бо вақти Прага, дар рӯбарӯи шумо азизон ва умедворам, ҳар ҷои дунё ки ҳастед, сеҳату саломат бошед ва сипос мегӯям, ки ҳар субҳ моро ҳамроҳӣ мекунед ва чанд дақиқатонро барои шунидани хабарҳои тоза мебахшед. Хуб, ҳавои Прага имрӯз боронист ва дар қиёс ба чанд рӯзи пеш нисбатан гарм аст. Тибқи пешгӯи ҳавошиносон, дар ҷараёни рӯз ҳарорат то 8 дараҷа боло меравад. Дар Москав, пойтахти Русия бошад, боридани барф дар назар аст. Сардии ҳаво 4 дараҷа хоҳад буд. Аз ин рӯ, азизон, пӯшидани либоси гармро фаромӯш накунед. Ва дар Душанбе бошад, ҳаво имрӯз абрӣ буда, гармии ҳаво рӯзона то 15 дараҷаро ташкил хоҳад кард. Хуб, боду ҳаворо гуфтем ва нигоҳе меандозем акнун ба хабарҳое, ки дар даст дорам. Генерал Муҳаммадшоҳ Искандарзода ва ё Шоҳ Искандаров аз мақоми сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Турсунзода озод ва сардори идораи умури дохилии Исфара яки вилояти Суғд таъин шудааст. Ин тағйирот рӯзи 3 декабр сурат гирифт. Дар баробари Искандарзода сардорони идораҳои корҳои дохилӣ дар 22 шаҳру ноҳияҳои дигари кишвар иваз шуданд. Муҳаммадшоҳ Искандарзода рӯзи 3 декабр дар суҳбати ихтисосӣ бо Радиои Озодӣ гуфт, таъини ӯ ба ин мақом набояд боис ба нороҳатии касе ё кишваре шавад. Ӯ гуфт: «Сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ таъин шудам. Вазифаи ман таъмини тартиботи ҳуқуқи ҷамъиятӣ ва таъмини амнияти шаҳрвандон аст. Барои иҷрои вазифа меравам. Ман шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам ва Исфара яке аз шаҳрҳои кишвари мо ҳаст. Вақте ҷаноби олӣ ба ман бовар мекунад ва вазири корҳои дохилӣ таъин менамояд, дигар аз касе ҳарос надорам. Баръакс, касе душмани миллат аст, касе ҷинояткор аст, ҳарос дошта бошад, ки зидди онҳо муборизаи беамон мебарем», афзуд Искандарзода. Искандарзода дар ҳоле барои кор ба Исфара меравад, ки дар гузашта ҳузури ӯ ва афродаш дар минтақаи ҳаммарз бо Қирғизистон мояи нигаронии мақомоти кишвари ҳамсоя шуда буд. Соли 2014 Вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон барои сафарбар шудани генерал Искандарзода ба Исфара пас аз як муноқишаи марзӣ ба Тоҷикистон нота фиристод. Исфара ҳанӯз ҳам як минтақаи доғи марзист ва он ҷо сари чанд вақт баҳсу задухӯрд миёни сокинони ду тарафи сарҳад бар сари замину об рух медиҳад. Бо шиносномаи Тоҷикистон шаҳрвандон метавонанд ба 26 давлати ҷаҳон бидуни гирифтани виза сафар кунанд. Дар як шохиси паспортҳо шиносномаи Тоҷикистон аз назари мавқеъ ва нирӯ дар ҷои 62-юм ҷойгир шудааст. Муҳаққиқони вебсайти Passport Index org бо нашри гузориши тозаи худ мегӯянд, ки шиносномаи Тоҷикистон бояд пеш аз сафар ба 136 кишвари ҷаҳон пешакӣ виза ё раводиди он давлатҳоро дошта бошанд ва танҳо дар 36 кишвари дигар ба онҳо имкони гирифтани виза дар фурудгоҳ ё марзи ин кишвар фароҳам оварда шудааст. Шохиси паспортҳои кишварҳои ҷаҳон бо ҳадафи муайян кардани имконияту шароити сафар ба давлатҳои мухталиф тартиб дода мешавад. Кишварҳое, ки шиносномаҳои онҳо бонуфуз арзёбӣ шудааст, кишварҳоянд, ки имкони вуруд ба қаламравашон хеле сода буда, ин кишварҳо ба унвони муҳоҷирпазир ва меҳмоннавоз ном бурда мешаванд. Соли ҷорӣ шиносномаи Имороти Муттаҳидаи Араб дар миёни кишварҳои ҷаҳон дар мақоми якум қарор гирифт ва дар ин радабандӣ Сингапур ва Олмонро ба мақомҳои поинтар бурд. Шаҳрвандони ин кишвар ба 167 давлати ҷаҳон метавонанд сафар кунанд. Ин кишвар ягона дар сайёра будааст, ки шаҳрвандонаш метавонанд бидуни гирифтани визаи пешакӣ ба 113 давлат бираванд ва дар 54 кишвар визаро дар фурудгоҳ ё марз ба даст оваранд. Сингапур ва Олмон ин навбат дар ҷои дуюм ҳастанд ва шаҳрвандонашон метавонанд ба 166 кишвар сафар кунанд. Дар ҷоҳои поёнтар Амрико ва Кореяи Ҷанубӣ қарор доштаанд. Шохиси паспортҳои бонуфуз бар асоси таҳқиқи мақоми ҳуқуқии 193 кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид ва ҳам шаш қаламрави дигари иловагӣ анҷом шудааст. Мутахассисони Бунёди Ҳелсинки оид ба ҳуқуқи инсон дар Душанбе давоми ҳафтаи ҷорӣ барои аъзои гурӯҳи мониторингӣ дар муассисаҳои ислоҳии Тоҷикистон, ки дар назди ваколатдори ҳуқуқи инсон амал мекунад, давраи омӯзишӣ баргузор мекунанд. Лоиҳае, ки зери назари Иттиҳодияи Аврупо амал мекунад, ба хотири мубориза бо шиканҷаву бадрафторӣ нисбати боздоштшудаҳову зиндониҳо роҳандозӣ шудааст. Дафтари матбуоти намояндагии Иттиҳоди Аврупо дар Душанбе дирӯз гуфт, ки давраи омӯзишӣ аз 3 то 7 декабр аз ҷониби коршиносони Фонди Ҳелсинки оид ба ҳуқуқи инсон барпо мешавад. Як намояндаи Бунёди Ҳелсинки гуфт, ки ба фаъолони ҳуқуқ ва намояндагони дафтари ваколатдори ҳуқуқи инсон роҳҳои шиносоӣ бо вазъи муассисаҳои ислоҳӣ аз назари муқобила бо шиканҷаи маҳбусон, роҳҳои сабту таҳияи гузоришҳо дар ин робита ва таҳияи стратегияи тадбирҳои баъдӣ омӯзонида мешаванд. Ин давраи омӯзишӣ мувофиқ бо протоколи факултативӣ ба Конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид зидди шиканҷа ва муносибати бераҳмона дар муассисаҳои баста амалӣ мешавад. Бояд гуфт, ки гурӯҳи мониторингӣ бо фармони ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон аз моҳи декабри соли 2013 дар Тоҷикистон ташкил шудааст ва ба ин ҳайат намояндагони дафтари омбудсмен, аъзои Эътилофи зидди шиканҷа, созмони Авеста ва Анҷумани волидони атфоли маъюб дохил мешаванд. Аз соли 2014 ба ин сӯ ин гурӯҳ аз наздики 60 муассисаи пӯшидаву нимпӯшида, тавқифгоҳҳои муваққатӣ, СИЗО, муассисаҳои ислоҳотӣ ва иҷтимоӣ, муассисаҳои рӯҳиву наркологӣ ва дигарҳо боздид ба амал овардааст. Хуб, нигоҳе меандозем ба хабарҳои ҷаҳон ва мебинем, ки дирӯзи имрӯз дар дунё чӣ мегузарад. Имрӯз вазирони корҳои хориҷии 29 кишвари узви паймони НАТО муноқишаи миёни Русия ва Украина дар гулугоҳи Керчро баррасӣ мекунанд. Дар арафаи мулоқоти имрӯза Йенс Столтенберг, дабири кулли паймони НАТО, аз Русия талаб кард, ки маллоҳони боздоштшудаи украиниро ҳамроҳ бо киштиҳояшон озод кунанд. 25 ноябр дар натиҷаи муноқишаи дар Баҳри Сиёҳ Русия се киштии низомии Украина ва маллоҳонашро боздошт намуда буд. Хадамоти махсуси Русия соли гузашта ба Вазорати корҳои хориҷии Чехия ҳамлаи хакерӣ анҷом додааст, омадааст дар гузориши солонаи хадамоти амнияти Чехия, ки рӯзи душанбе нашр шуд. Дар ин гузориш амалкардҳои Русия хатарноктарин аз таҳдидҳои террористӣ, тундгароён ва ҷинояткорон дар ин кишвар унвон шудааст. Ба ғайр аз ҳамлаҳои киберӣ ба Вазорати умури хориҷии Чехия, хадамоти махсус Русияро ба татбиқи стратегияи гибридӣ дар қаламрави кишвар, ки барои заиф кардани НАТО ва Иттиҳоди Аврупо истифода мешавад, муттаҳам кард. Дар баробари ҷосусӣ сухан аз талошҳои Русия барои назорат ба муассисаҳои калидӣ, ширкатҳо ва ташкили маъракаҳои таблиғотӣ меравад, ки ба фоидаи Москав аст. Гузориш бори дигар аз теъдоди бузурги кормандони сафорати Русия дар Прага ёдовар шудааст. Истихбороти Ҷумҳурии Чеха бовар дорад, ки бахше аз дипломатҳои Русия бо хадамоти махсус робита доранд. Дар санад ҷузъиёти ҳамлаҳои киберӣ зикр шудааст, ки гуфта мешавад, ФСБ Русия якҷо бо истихбороти низомӣ анҷом дода. Ҳакерҳо бо 150 почтаи электронии кормандони Вазорати умури хориҷии Чехия дастрасӣ пайдо карданд. Нашрияи Респекти Чехия мегӯяд, бори аввал нест, ки хадамоти амният ва иттилооти Чехия ба таври ошкор Русияро таҳдид унвон мекунад, аммо бори нахустин аст, ки ин иттиҳом бо мисолҳои мушаххас ироа шудааст. Хуб, президенти Чехия Милош Земан аз ҳаводорони Русия аст ва инро пинҳон ҳам намекунад. Ӯ борҳо ба Москав сафар карда, зарурати лағви таҳримҳо алайҳи Русияро таъкид ҳам кардааст. Хуб, бори дигар ба ҳамаи он азизоне, ки ҳамин лаҳзаҳо ба Озодӣ Видео, канали Радиои Озодӣ дар Ютуб пайвастанд ва моро ҳамин ҳоло тамошо доранд, бори дигар дуруд мефиристам. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам дар рӯбарӯи шумо азизон ва барои шумо дар чанд дақиқаи дигар боз хабарҳои тозаро аз Тоҷикистон тақдим мекунам ва боварӣ дорам, ки чанд дақиқатонро чун ҳамеша барои мо хоҳед бахшид. Рӯ меорем ба хабарҳои Тоҷикистон. Додситони вилояти Хатлон парвандаи пурсарусадои зани бознишастаро, ки дар қатли набираи сесолааш ва зери хок кардани ӯ гумонбар буд, барои баррасӣ ба додгоҳи вилояти Хатлон фиристодааст. Аз додгоҳи ноҳияи Абдураҳмони Ҷумӣ ба Радио Озодӣ гуфтанд, ки парвандаи ҷиноиро онҳо бар асоси моддаи 104 қисми 2 боз намуданд, ки ба ин зан аз 8 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. Ҳамсӯҳбати мо аз додситони ноҳия гуфт, ки парвандаи ҷиноӣ ба додситони вилояти Хатлон ва аз он ҷо ба додгоҳи ноҳия интиқол шудааст. Аз додгоҳи вилояти Хатлон ба Радио Озодӣ гуфтанд, ки рӯзҳои наздик ба баррасии парванда оғоз мекунанд. Хуб, ёдовар мешавам, ки Ҳоҷаро Ашуроваи 58сола, сокини ҷамоати деҳоти Ифтихор дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, 12 сентябри имсол Беҳрӯзи сесоларо гирифта, гуфтааст, ки ӯро барои табобат ба назди табиби халқӣ мебарад, вале ба хона баргашта гуфтааст, ки кӯдак дар канале дар ноҳияи Ёвон ғарқ шудааст. Чанд рӯз кӯдакро аз назди каналу дарёҳо ҷустуҷӯ карданд, вале даҳмардаҳо ҷасади ин тифли сесоларо аз ғоре дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ пайдо карда, ба пулис хабар доданд. Ин зан дар суҳбат Суҳбат ба наздиконаш гуфтааст, ӯро аз зиндон раҳо кунанд. Ва Холмат Ашуров, шавҳари ӯ, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ҳамсараш 40 сол бо ӯ зиндагӣ кардааст ва ҳоло мехоҳад дар раҳо карданаш мусоидат намоянд. Ӯ гуфтааст, ки писарам ӯро бахшидааст ва келинам ҳам мебахшад. Хуб, қатли набера аз дасти бибӣ бисёриҳоро дар ҷомеаи Тоҷикистон нигарон кард ва ин як қатли пурсару садо дар ноҳияе буд, ки ҳоло миёни бибиву набераҳо ва келину хушдоманҳо сару садои зиёдеро ба миён овард. Зимнан, ҳамин гуна ё ки ба ҳамин монанд ҳодиса дар Покистон ҳам рух додааст. Хуб, пулиси Покистон дар вилояти Панҷоб дар робита ба куштори як тифл, ки гӯё бо дастури як табиби мардумӣ сурат гирифтааст, шаш нафар бо шумули падари ин кӯдакро боздошт кард. Пулиси Сарғода гуфт, ки боздоштшудаҳои дигар модарбузурги тарафи падарӣ ва аммаи тифл буданд. Тифл духтар буд ва хонаводааш гӯё гулӯи ӯро баъди он буриданд, ки табиби мардумӣ гуфтааст, арвоҳҳо хонаводаро ба хотири ҳамин духтарак азият мекунанд. Сухангӯи пулис Муҳаммад Сарфароз мегӯяд, ки табиби мардумӣ дар ҳоли фирор аст ва мақомот рӯзи 3 декабр ба ҷустуҷӯи оғоз карданд. Нашрияи Даун навиштааст, ки модари қурбонӣ аз ҳамсараш талоқ талаб кардааст. Ӯ ҳамчунин ба нашрия гуфт, ки табиби мардумӣ қаблан ҳам ба кӯдакаш осеб расонида буд. Хуб, талошу муборизаҳои яксолаи Мастонаи Асо барои барқарор кардани ному обрӯи некаш нақшаҳои зиндагии ин духтари 21 соларо ҳам ҷиддан тағйир додааст. Хуб, Мастонаи Асо қаҳрамони яке аз гузоришҳои Радиои Озодӣ аст, ки шумо ҳам дарёд доред, чанд моҳи пеш мо онро барои шумо пешниҳод карда будем ва бинандаи хеле зиёд ҳам дошт ин гузориш ва тақрибан дар як моҳ онро беш аз 1 миллион корбарони Радиои Озодӣ тамошо карда буданд. Хуб, бори дигар ёдовар мешавам, ин духтаре ки аз ноҳияи Балҷувон, ки то як соли пеш фикр мекард, сирри хушбахтӣ дар оиладоршавӣ аст, баъди таҷрибаи талхи арӯсӣ бо ҷавоне, ки ӯро шаби баъди тӯй бадном кард, мегӯяд, инсони дигар шудааст. Мастона соли пеш бо ҷурми нодухтарӣ аз хонаи шавҳар ронда шуд ва зиндагиаш ба як даҳшат табдил ёфт. Зиндагии оилавии Мастонаву ҷавоне аз ноҳияи Ховалинг 2 рӯз ҳамагӣ давом кард. Арӯсии 28 августи соли 2017 бо иттиҳоми нодухтарӣ ва латтукӯби арӯси ҷавон анҷомид. Аз он замон то кунун талошҳои Мастонаву падар барои ба ҷавобгарӣ кашидани шавҳари озордиҳанда ва бадномкунандаи обрӯ натиҷа надод. Ба қавли Асомиддин Ҷалолов, падари Мастона, дар давоми як сол ӯ дари 16 ниҳоди давлатиро куфт, вале ҳеҷ ниҳод ё сохтори давлатӣ, созмонҳои ҳомии ҳуқуқ ва дигарҳо барои ҳимоят, расидагӣ ба ин қазия омодагӣ нишон надоданд. Мастонаи Асо мегӯяд, як соли давутозу муроҷиатҳо барои барқарор кардани номи некаш ӯро дар азмаш қотеъ кардааст. Мегӯяд, вақте дар ин баҳсҳо нуқта гузошт, ҳатман аз пайи амалӣ кардани орзуи кӯдакиаш мешавад. Гап сари кадом орзу меравад ва Мастона акнун зиндагиашро чӣ гуна дидан мехоҳад, як гузориши муфассале дорем дар ин бора, ки имрӯз дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо, корбарони азизи Радиои Озодӣ, мешавад ва ҳатман ин гузоришро тамошо кунед, зеро баъзе аз шумо пайваста дар бораи тақдири Мастона аз мо суол мекардед. Хуб, бубинед, ки дар муддати беш аз як моҳ ақидаи ин духтарак то чӣ ҳад тағйир кардааст. Ва рӯ меорам ба хабарҳои варзишӣ. Футболбози дастаи Реал Мадрид Лука Модрич тӯби тиллоӣ ё худ Балон д'Орро ба даст овард. Ҳамин тариқ рақобати даҳсолаи ду ситораи муосири футбол, Лионел Месси ва Кристиану Роналдо, ба поён расид. Дирӯз дар Париж Лука Модрич барандаи ин ҷоизаи машҳур эълон шуд. Роналдо дар ҷои дуюм, Антуан Гризман, футболбози дастаи мунтахаби Фаронса ва Атлетико Мадрид, дар ҷои сеюм қарор гирифтанд. Модрич ҳамчунон капитани дастаи мунтахаби Хорватия буд, то бозии ниҳоӣ дар Ҷоми ҷаҳонии футболи Русия расида буд. Хуб, Ҳаким Фузайлов, собиқ сармураббии тими мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон, сармураббии дастаи Истиқлоли Душанбе таъин гардид. Раҳбарияти бошгоҳи футболи Истиқлол бо ин мутахассиси 54 сола 3 декабр дар дафтари бошгоҳ қарордод ба имзо расонд. Ҳаким Фузайлов рӯзҳои наздиктарин расман ба даста муаррифӣ мешавад ва ба вазифаи худ шурӯъ мекунад. Ба ӯ Алишер Тухтаев, ки то ин муддат иҷрокунандаи вазифаи сармураббии Истиқлол буд, кӯмак хоҳад кард. Ёдовар мешавам, ки аз ин пештар сармураббии тими мунтахаби миллии футболи Тоҷикистон Ҳаким Фузайлов 27 марти имсол баъди бохт дар шаҳри Манила ба тими миллии Филиппин Аз мухлисони даста узрхоҳӣ намуда, аз вазифааш истеъфо дод. Хуб, ва дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон оид ба футзал, ки аз ҳисоби бозингарони то 20 сола таркиб ёфтааст, дар бозии дуввуми худ дар мусобиқаи интихобии қаҳрамонии Осиё 2019 дар шаҳри Тошканд бар тими ҷавонони Ӯзбекистон бо ҳисоби бузурги 7-2 пирӯз шуд. Ин бозии гурӯҳи Б рӯзи душанбе, 30 декабр, дар шаҳри Тошканд дар маҷмӯаи варзишии Ӯзбекистон доир гардид. Барои он ки мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон шонси ба марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии Осиё 2019 роҳ ёфтанро нигаҳ дорад, зарур буд, ки дар бозии муқобили Ӯзбекистон бо таносуби панҷ тӯб ғолиб шуд ва дирӯз ба ин чиз ноил гаштанд. Ҳамин тавр шуд, тавре гуфтем, ва се голи мунтахаби Тоҷикистонро Муҳаммад Раҷабов ба самар расонд. Идрис Ёров ду гол, Фаридун Неъматов ва Халид Сабуров як голи заданд. Хуб, бояд гуфт, ки дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар бозии аввали худ дар мусобиқаи интихобии қаҳрамонии Осиё 2019 дар гурӯҳи Б 2 декабр дар шаҳри Тошканд аз тими ҷавонони Қирғизистон бо ҳисоби 1-6 шикаст хӯрда буд. Хуб, ва бинандагони азиз, дар ин қисмати суҳбат, чун ҳамеша, нигоҳе меандозем ба вазъи қурби асъори хориҷӣ дар бонкҳои Тоҷикистон. Тибқи қурби муайянкардаи Бонки Миллӣ барои имрӯз, 1 доллар бо 9 сомониву 42 дирам, 1 евро бо 10 сомониву 62 дирам ва 1000 рубли русӣ бо 141 сомониву 40 дирам иваз карда мешавад. Хуб, бо сипос ба ҳар яки шумо, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед, тақрибан 18 дақиқа, агар хато накунам. Ва ман шуморо баъд аз 3 соати дигар боз дар пахши хабарҳои тоза, аз ҷумла сархати хабарҳои рӯз ва баъд аз ин барномаи хабарӣ мунтазир мешавам. То он дам, агарчи хабару матолиби муҳиме дар бораи ҳаёти муҳоҷирони тоҷик дар Русия буд, мо ҳатман дар ин бора барои шумо азизон хабар хоҳем дод ва мутмаин бошед, ки хабарҳои рӯзро шумо якум шуда аз Радиои Озодӣ ва аз барномаи хабарӣ огоҳ хоҳед шуд. Хуб, бо сипос бори дигар аз ҳамроҳиятон, бо сипос аз садоқати шумо. Мо низ талош мекунем, ки пайваста бо шумо ҳамкорӣ кунем ва шумо низ агар хабаре доред, наворе доред ва ё аксе доред, ки мехоҳед дар ба мо ирсол кунед, пас ба вебсайти Радиои Озодӣ ва ба шабакаҳои иҷтимоии Радиои Озодӣ, ки рақамашро дар cw.ozodi.org метавонед пайдо кунед, тамос бигиред ва дархосту пешниҳодҳои худро барои мо бифиристед. Боқӣ то 3 соати дигар худо нигаҳдор ва рӯзи хуб дошта бошед.